ادامه اخبار. аксияи нави ҳамқадами замон ки аз 15 июли соли равон аз ҷониби бонки эсхата эълон гардида буд ҷамъбаст гардид. дар даври ниҳоӣ 4 нафар бо маблағи пулӣ сарфароз ва 1 нафар соҳиби шоҳҷоиза автомашинаи сабукрав шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. аксияи ҳамқадами замон ки аз ҷониби бонки эсхата аз 15 июн то 15 ноябри соли равон дар 4 давр идома кард, тибқи натиҷагирӣ ҷамъбаст гардида иштирокчиён бо тӯҳфаҳои пулӣ ва автомашинаи сабукрави тамғаи хундаи аксент сарфароз гардиданд. дар аксияи мазкур мизоҷоне ки қабули интиқоли пулӣ бо корти бонки эсхата, ҳамёни мобилӣ ё суратҳисоби бонкии худ аз Федератсияи Россия ё дигар давлатҳои хориҷ дастрас намуданд, иштирокчии аксия гардиданд. мақсади асосии ин аксия рушди пардохтҳои ғайринақдӣ ва баланд бардоштани сатҳи маърифати молиявии мардум аст ки яке аз самтҳои сиёсати роҳбарии давлат мебошад ва ҳамасола бонки мо дар ин самт иқдомҳои бисёре ба сомон мерасонад. ҳамчунин ин аксия ҳам аз амин радиф аст. худи аксия 4 давраро дар бар гирифт. аксия дар тӯли ин аксия беш аз 300 нафар тӯҳфаҳои пулӣ гирифтанд. фонди умумии ин аксия дар тӯли ҳамин 4 давра 300 000 сомонӣ соҳибони худро дарёфт карданд. ҳамчунин имрӯз давраи 4-ум, давраи финалии ин аксия натиҷагирӣ карда шуд. дар ҷанбасти аксия ҳамқадами замон ғолибон аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз ҷумла шаҳрҳои душанбе ва ваҳдат соҳиби 10 000 сомонӣ ва 1 нафар аз шаҳри ҳисор ба гирифтани шоҳҷоиза сарфароз гардид. тӯли 15 сол мешавад ки ман бо бонки эсхата ҳамкорӣ дорам ва аз манамин хизматрасониҳои коркунони бонки эсхата бениҳоят миннатдор ҳастам ва имсол дар озмуни ҳамқадами замон ман иштирок намудам ва барандаи шоҳҷоиза яъне 10 000 сомонӣ гаштам. аз коркунони ин банк бениҳоят миннатдор ҳастам. ин озмун ба таври шаффоф гузашт. ман ростӣ боварӣ надоштам ки барандаи чунин шоҳҷоиза мешавам ва ман барандаи ин шоҳҷоиза гаштам. ман ҳамин сол аз корти бонки эсхата истифода бурдам ва тавассути ҳамин корт бо рақами махсус барандаи шоҳҷоиза гаштам. зиёддин назаров сокини шаҳри ҳисор дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 52 шаҳри ҳисор ба ҳайси омӯзгор фаъолият менамояд. соҳиби автомашинаи сабукрав шудан орзуи чандсолаи зиёддин назаров буд. инак бо иштирок дар аксияи ҳамқадами замон ки аз ҷониби бонки эсхата эълон гардида буд, соҳиби шоҳҷоиза автомашинаи сабукрави тамғаи хундаи аксент гардид. муддати 4 сол аст ки ман бо ин бонк ҳамкорӣ мекунам ва дар аксияи ҳамқадами замон иштирок намуда соҳиби шоҳҷоиза гаштам. ман пештар нақлот надоштам. ин орзуи ман буд ки ман соҳиби автомобил гаштам. чунин иқдомҳо дар оянда низ аз ҷониби бонки эсхата ба роҳ монда шуда, мизоҷон метавонанд мин баъд дар чунин аксияҳо иштирок намуда соҳиби тӯҳфаҳои арзишманд гарданд.